ҳафтаи ҷорӣ дар маҷлиси ошкорои судӣ дар толори суди ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе баррасии парвандаи ҷиноятии 3 нафар ки барои содир намудани ҷиноятҳои махсусан вазнин аз қабили гаравгонгирӣ ва тамаҷҷӯиву роҳзании гумонбар дониста мешуданд ба итмом расид. чуноне қаблан иттилоъ дода будем, шаҳрванд Болтаев Абдуманон соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе ки қаблан 2 маротиба бо ҷурмҳои роҳзанӣ ва дуздӣ суд шудааст, бо ҳамроҳии Тошпулотова Шаҳноза соли таваллудаш 1992 ва Бобоева Манижа соли таваллудаш 1996 дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ хизматрасонии пулакии шабониро ташкил ва бо ин мақсад манзили истиқоматиеро дар кӯчаи Неъмат Қарабоев ба иҷора гирифтанд. номурдагон дар ин манзили истиқоматӣ ҷавонони гумроҳу ба дом афтодаро қабул намуда, бо тарс додан ва зери лату кӯб қарор додан аз онҳо маблағҳои калони пулӣ мегирифтанд. дастгиршуда Болтаев Абдуманон ки саркардаи гурӯҳ ба шумор меравад, қаблан як адад дастбанд ба истлоҳ нарушник ва дастгоҳи барқии электрошок харидорӣ ва худро корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ сохта, аз рӯи нақшаи пешакӣ гӯё ҷавондухтаронро аз чанголи ҷавонони бадахлоқ раҳо мекарда бошад, ҷавононро гаравгон гирифта, дасту пойҳояшонро баста, бо таҳдиди зӯроварӣ ва минбаъд раҳоӣ аз ҷавобгарӣ маблағҳои калони пулӣ талаб намуда мегирифтааст. аз ҷумла санаи 9 июн низ 2 нафар ҷавондухтари дастгиршуда тариқи шабакаи иҷтимоӣ 4 нафар ҷавонро ба манзили худ таклиф намуда, тибқи маслиҳати пешакӣ Болтаев Абдуманон дар манзили истиқоматӣ пинҳон шуда, ҷавонони ба дом офтадаро як ба хона таклиф ва дасту пойҳояшонро баста, зери лату кӯби шадид қарор дода, ҳамзамон тариқи телефони мобилии худ онҳоро ба навор гирифта, барои раҳоӣ аз ҷавобгарӣ ва паҳн накардани наворҳои бадномкунанда маблағи калони пулӣ талаб кардааст. зимни пешбурди корҳои тафтишотӣ ва марҳилаҳои мурофиаи судӣ амалу кирдорҳои ҷиноятии ҳар се гумонбаршаванда бо далелҳои раднопазир пурра исботи худро ёфтаанд. бо назардошти гуфтаҳои боло суд нисбати номбурдагон чунин ҳукм кард. ва Болтаев Абдуманон Шерадиевич ҷазои ниҳонӣ бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 17 сол бо адо намудани ҷазо дар калони ислоҳи дорои низома сахт таъин карда шавад. ва Тошпулотова Шаҳноза Тошполтаевна ҷазои ниҳонӣ бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 13 сол бо адо намудани ҷазо дар калони ислоҳи дорои низомаш умумӣ таъин карда шавад. ва Бобозода Манижа ҳукумат ҷазои ниҳонӣ бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 11 сол бо адо намудани ҷазо дар калони ислоҳи дорои низомаш умумӣ таъин карда шавад.